ассалому алайкум дӯстони азиз. Рӯзи ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. Дӯстон, влоги имрӯзаро оғоз мекунем. Одамое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, ҳар яки шуморо хушомадед мегӯям дӯстони азиз. ина акнун ҳамин гуна ман пирогро тайёр кардам дӯстони азиз. бахшиш ки наомадааст тарзи тайёр шуданаш дар видео. ина акнун мо раҳ гирифтем. имрӯз хостем меҳмонӣ равем. ин рӯзои оддих аст дӯстони азиз. мехостем хонаи як дӯстамон равем, камтар шинем, суҳбат кунем. ина акнун хостам шуморо ҳамроҳ гирам, камтарак бошад роҳҳорам тамошо кунем дӯстон. хай бахшиш ки дар мошин ҳастем, камтар видео безебтар омадааст. аз шаҳре ки шумо бахшиш биёед маро ҳамроҳӣ кунед, якҷоя меравем. дӯстони азиз, камтарак дигармон мо мерасем. хостам камтарак аз лаҳзаи он ки мо дар ҳамон ҷо шиштем дӯстони азиз ба шумо сабт кунам аз ҳамон ҷо, аз як лаҳзааш. наметонистам ҳамаи онҳоро бай кунам, аз ҳамин сабаб духтарчаи худамро камтар гирифтам. фотимаҷони моам ҷо омадагиянд, бозӣ доранд. хай дӯстон, меҳмонӣ мекунем, бегоҳи насиб бошад бозини дачамон меравем дӯстон. дар ҳамон ҷо рӯзро саҳар мекунем дӯстон. ина субҳи барвақт аст. ман хостам камтарам бошад ба шумо сёмка кунам аз ҳамин вақтое ки мо дар дача буданамон дӯстон. имрӯз ҳаво бениҳоят сард аст, вале дӯстони азиз, бе вуҷуди сард буданаш офтоб аст. ба ман табиаташ маъқул аст. амин шаҳрро вақте ки хуб офтоб мешавад, хунуки сахт мешавад дӯстон, баъд офтоб мебарояд. аз ҳамин сабаб биёед камтарак ҳам бошад. аз субҳи чӣ мегӯяд хонаҳои заминӣ ба шумо нишон диҳам дӯстон. ина ҳозир камтарак абид шуд, гармтарак мешавад. баромадем қади кӯдакҳо, ҳозир камтар кӯдакҳо амҷа бозӣ мекунанд. моро ҳамроҳӣ кунен дӯстон, тамошо кунен ҳамроҳи мо. амҷа тамир бо хоҳари калонияш амҷа бозӣ доранд. шавҳарим ҳам мошина соз кардосиян. ина хай тамири мо. биёед рафтем лаҳзаи бозии кӯдакҳоро тамошо мекунем.
دوستان عزیز، وقتی که در خانه خوراک تیار کردن با همراه خشتامانم اجازت نیست، از همین سبب نمیتونم من به شما نشان دهم. اکنون روزی دویمی ما به آخر میرسد. ما اکنون که راه گرفتیم سوی خانه دوستان عزیز، روزی کمترک میرویم. شوهر ما دوستشون زنگ زدن که خواستن به فرزندا کمترک لباس ها بوده است، لباس های کودکانه خواستن دهند. دوستان ما را همراهی کنیم، می رویم از اونجا لباس ها را می گیریم دوستان، بعد سینی خانه روانه می شویم. دوستان عزیز، اینجا پارک کریستوفسکی استرو است. دوستان شوهر من در همینجا زندگی میکنند. دوستان اینجا پارک بهاری است. کسی که در پیتر هستند میدانند، جای به نهایت زیبا. نصیب کرده باشد دوستان از یگان وقت می بیایم. ولاگ امروز را با